дар гурӯҳи аи бозиҳои интихобии чемпионати осиё ки дар арабистони саудӣ гузашт 5 даста мизбони мусобиқа арабистони саудӣ, чин, миянмар, малдив ва мизбони бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё дастаи мунтахаби ӯзбекистон берун аз озмун ширкат кард. Мунтахаби ӯзбекистон ҳамаи иштирокдорони мусобиқаро ба мағлубият дучор намуду дастаи мунтахаби арабистони саудӣ ва чин аз ин гурӯҳ ба бозиҳои финалӣ роҳ ёфтанд. мо вохӯрии пейсафи гурӯҳ арабистони саудиро бо ӯзбекистон интихоб кардем. дар ҳақиқат дастаи мунтахаби ӯзбекистон ба ҳайси мизбони бозиҳои ҷоми осиё яъне бозиҳои финалӣ худро инҷо хуб нишон дод. онҳо Малдивро бо ҳисоби 7-0 шикаст доданд. бар Миянмар 3-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. бозии дигари худро дар муқобили чин бо ҳисоби 2-1 бо пирӯзӣ ҷамъбаст карданд ва дар натиҷа футболбозони ин даста аз ягон дастае ки инҷо ширкат меварзид қафо намонданд, ҳатто пирӯзӣ ҳам ба даст оварданд. ин вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби арабистони саудӣ аст. футболбозони ӯзбекистон дар як маврид тавонистанд ки дар дақиқаи 34 бо голи задаи ҷӯрабоев ҳисобро боз кунанд. ин ҳамин гузариши зебо аст аз ҷониби ҷӯрабоев ки ҳоло бори дигар хоҳем дид. албатта ин дастаҳо метавонанд дар муқобили дастаи мо дар финал бозӣ кунанд. барои ҳамин онҳоро омӯхтан бисёр ҳам муҳим ва зарур ҳам ҳаст. ҳоло бубинед ин гузариш аз канори чап чӣ гуна оддӣ буд, вале ҷиддӣ ва голи задашудаам голи зебое буд. футболбозони дастаи мунтахаби ӯзбекистон боз ҳуҷумҳои худро зиёд карданд, вале дар як маврид ба соҳибони майдон дастаи мунтахаби арабистони саудӣ муваффақ шуд ки тавассути аз немар ҳисобро баробар кунанд 1-1. ин дар нимаи дуюм анҷом ёфт ва ин ҳолатҳои дигарро мебинем ки инҷо рух дода буданд. вале дастаи мунтахаби арабистони саудӣ ҳам Малдивро дар ин баробар бо ҳисоби 11-0 шикаст дод. инчунин ин даста бо дастаи Миянмар 5-0 зафар ёфт ва ҳамчунин чинро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ҳоло ин голи задашудае ки дар бозӣ бо дастаи мунтахаби ӯзбекистон буд, Аннемар ҳоло бубинед инҷо аз ҳама пеш гузашт ва ҳисобро баробар кард 1-1. шояд ин бозӣ бо ҳамин натиҷа ба поён мерасид 1-0, вале футболбозони дастаи мунтахаби ӯзбекистон яке аз ҳуҷумҳои худро дар дақиқаи охир маҳз дар дақиқаи якуми вақти иловашуда созмон доданд ва зарбаи пеналти таъин гардид ки онро Исломов бо муваффақият ҷамъбаст кард. ҳоло бубинед инҷо ҳамин гузариши футболбози дастаи мунтахаби ӯзбекистонро ки хеле зебо буд ва ин ҳолат дар ҳоле ба вуҷуд омад ки Нодирҷон Соҳибов нағ ба майдон омада буд ва ӯ ин пеналтиро кор кард ва ниҳоят ҳисоби 2-1 Ӯзбекистон бар ҳамаи ҳарифонаш бо ҳисоби калону пирӯзӣ бозиҳоро ҷамъбаст кард. وضعها قوية وبالتالي شوف